ассалому алайкум ҳамватанони азиз, ассалому алайкум ба кулли подписчикони гироми қадр. Бародарои азиз, умедворам ҳамаи шумо тансиҳати хонободен, зиндаву сарбаланд бошем. Барои дастгириётон ҳазор раҳмат. Бародарои ҷон, дар навори имрӯза ҳамин хоҳиши шуморо хонда баҳртон пешниҳод кардем. Тамоми наводи мошино саҳиб танҳо аз шумо хоҳиш тохиша тамошо кунед. Бародарои ҷон, илтимоси тиллои шумо як дона лайка бизанед. просмотро гарени баланда, леки лайк камай 10,000 лайк шава зери ҳамин навор аз шумо хоҳиш. ҳатман ранги дига бародаро дар комментария нависен кадом мошина мехоҳед дидан. Мо ба шумо пешниҳод мекунем навор дароз дага тамошо кунед. Беҳад нархҳои арзон қати пешниҳод кардем. Боварии 100% дорам ки шумода махфул меша. Танҳо лайк монед, меҳмон бошем, подписатсия кунед. خب دوستان گرامی، ما نوار شروع میکنیم. حتما یک دونه لایک و فیدبک خودتون نویسین. شما احترامانه خواهش میکنم، خواهش زیاد. یک ماشین فروشی هم ماشین فقط با درخواست شما دیگه اوپل وکتر همه باشه باردرو است که سال براش سال 1992 مای ابی اومد توروش 1.6 سوزشواری ماشین بنزین گازه коробка передач ماشین مکانیک ماشین در حالت خوبی تکنیکی قرار داره. حالت بد نیست باردرو است. ماشین در شهر خوجند قرار داره. نرخش باشه 8000 сомонӣ мега ки 48000 рубли рус мешава ва албатта ки муомила мешава. Сои мошин хайд ки ки срочно пул озимай моторош нав хадавой падавой ҳамаш 100% мегири ҳай мекини. рақамошон дар экрани шумо метавонед дар тамошен. бародарои азиз, аз шумо хоҳиш мекунам навори пешнада гарени дастгирӣ карден миннатдори бепоён. 75% ки меҳмонен ҳар рӯз ма такрор мекунам, аз шумо хоҳиши тиллоӣ дорам. ҳама каса бародаро қадрдонӣ кунед нами канал 40000 кунем. ҳаматон یک دونه لایک مونید، حتما подписаться کنید. اگر مشکلی نباشه تگ کامنتر 2 بار 3 بار همون نامی ماشینی میخواستید که نویسید، ما کوشش میکنیم بهرش ما پیشنهاد کنیم. این همین نواری پگاینه ده. زنده و سربلند باشین. هزار رحمت برای دستگیرتون. یک چند برادر وکترا خواهش کردن در کوزیف خیجیبک نه یک تافتیم براتون پیشنهاد میکنیم. اوپل وکترا در کوزیف خیجیبک برادر عزیز. سال براش سال 1993 برادر عزیز ابی اومد توروش 1.6 سوزشوارش بنزین گازه коробка передач ماشین مکانیکه. ماشین در حالت خوبی تکنیکی قرار داره. ماشین قرار داره در شهر بوستون، یعنی که چکالوفسکی ولایت سوغدا 10000 سومونش میگه بارداره است که 57000 روبل روز میشه. نگاه کنید ماشین قید کرده که ماشین حالتش بهت خوبه. موتور یگم کامبود نداره. 4 بالون ایواز کردگی نه پناه پاتالوگ همش نو کردگی، مقصد ریمون کردگی. кузуфуш гарени тоза. خلاص گپ کسی که خریداره با سودا کرده میشه و ماشین بسیار تعریف کرده. رقمشون در روی اکران شما با میتونید خودتون هم صحبت کنید قطعی صاحب ماشین. برادرای عزیز، نوار ادامه میتیم. سویت کن در کامنتر بسیارتر مینویسین. ما کوشش میکنیم که یک لایک خواهشای شما را با عملی گردونیم. وضع 21.099 یک تا براتون پیشنهاد میکنیم که یافتیم سال 10000 مای. ابی موتوری ماشین باردروی عزیز 1.5 سوزشوارش بنزینی خوری коробка передачаш مکانیکه. ماشین در حالتی بهترین قرار داره. ماشین در شهر دوشنبه قرار داره باردروی عزیز. 9000 سومونش میگه که 53000 روبل روسی میشه. و واسه ماشین خرید که باردروی عزیز که حالت ماشین گنده بعد سوژه خلاص دیگه بهتر تعریفش کرده باردروی عزیز. حجتاش 10 ماه بالوناش نو коробка ходовой همش 100% мотор نو کردگی аккумулятори пачка краскаш هم نو باردروی عزیز. магнитофонои пионер колонко همش هست. черепахош варид نداره. ماشین پلوسی باردروی عزیز стар стоп کردگی. پول оборот завод میشه. خریداری конкретні بیا صحبت میکنیم، یکم معامله خوب میکنیم. رقمشون در روی اکران بسیار تعریف کرده باردروی عزیز. ما میتونید زنگ زنید. бародарои азиз, аз шумо эҳтиромона хоҳиш мекунам ҳамин аввали наворда як бор проверка кунед. ҳар як инсон як донаи лайк ҳамон бародари ҷон ҳатман як рубоёта ягон чи навис мо мехонем ҷавобтон медиҳем. мошини мехосед ки бихоҳед навис ҳатман подписатсия кардана ҳатман фаромӯш накунед. бародарои азиз, навора идома метем. ҳамин матизо бисёр пурсиден бартон пешниҳод мекунем. дайво матиз. این матизои яган матизои ки навана 10000 болон ва ёрад матизои 2 меган 10004 боло. дайво матиз бародарои соли 98 май объем моторш 09 сӯзишвориш бензин газа коробка передачаш механик. мошин дар ҳолати хуби техники қарор дорад. беҳади бад камразход ҳам мошин бародарои азиз. мошин дар ноҳияи лахш, яъне ки ҷиргатҳо қарор дорад бародарои азиз. ноҳияи тобии марказ 13000 сомонаш мега ки 76000 рубли русӣ мешавад. бародарои азиз, соҳиби ҳамин матиз гуфтага ки ҳолати мошин хубай, ҳолати техникиш ҳам хубай гаштеса.
ҳар рӯз дар ҳамин раҳай гуфтагиай рақамош дар рӯи экрани шумо бо дар тамос шумо бардурои азиз шахсоне ки пурсида буден маълумоти бештара дарёфт кунед аз худшон. хуб бардурои азиз дарси давом метем наворура идома метем. мошини навбатии Daewoo Tico мебошад бардуроиҷон ки соли бароши соли 1996 май объем мотораш 0.4 сӯзишвориш бензин газ коробка передачаш механикаи мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин дар шаҳри Турсунзода ба қавли дигар регар бигем қарор дорад 9000 сомона 53000 рубл дурст мешавад ва ҳамаан медонад ки ҳами кони ҳами Tico худаш ноҳияи Турсунзода бардурои азиз. бардурои азиз соҳиби мошин қайд карда гапа зиёд намекунем. ҳолати мошин хубай нахадои ҳаракат кардааст гарени камрасходи мошин балоношам навай камтар як меличи расход дора ҳамин мошин гуфта яъне ки камтар пилтон мерава. рақамош дар рӯи экрани шумо ҳастад метавонед занг занед бо маълумотҳои бештара дарёфт намоед. шер бачаҳо просто як дона лайк ҳама каса подписатсия кунед боварам кунед бардурои азиз хеле танҳо мошинои арзона мебинед ки шумохтон роҳат мекунед. дархост карден арзон караван на бар шумо Opel Astra F дар кузуфи универсал яъне караван соли 95 арзона гуфтен объем мотораш 1.6 простояи сӯзишвориши бензин газ коробка передачаи мошин механикаи бардурои азиз мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин дар шаҳри Душанбе гаштагиад ва дар шаҳри Душанбе қарор дорад. наршад 12000 сомон гуфтеса ки 70000 рубли рӯз мешавад. то ҳозира мошин кор ва фаъолият кеса гаштеса бе ягон камбудии бардурои азиз соҳиби мошин қайд кард ки харидори аниқ боша бо савдо карда мешавад. камтар бигем ҳамин нарӯшкаш камтар краска талаби бардурои азиз. рақамошон дар рӯи экрани шумо занг бизанен ҳатман дар комментария нависен чӣ хелай мошино маъқултон аст навору ҳатман фикротонро баён кунед. бардурои азиз навор идома дорад бо якта дига Opel Astra F дар кузуфи универсал яъне ки караван бар шумо пешниҳод мекунем иш ҳолатш бо хеле беҳтара. соли мошин соли 94 май объем мотораш 1.6 сӯзишвориш бензин газа коробка передачаш механик мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин дар шаҳри Хуҷанд қарор дорад бардурои гиромиқадр яъне ки вилояти Суғд шаҳр худи шаҳри Хуҷанда 14000 сомониш мега ки 82000 рубли рӯз мешавад. ҳава соҳиби мошин қайд кард бардурои азиз ки мотор коробка хадавои ҳамаш 100% ягон камбудӣ надорад нахадои мошин. касе ки харидора танҳо харидорои аниқ занг зананд биёянд муомилаи хуб мекунем. рақамош дар рӯи экране мошина гарантияш қати соза гуфтеса гарени нархш арзона ман хиёл мекунам касе ки харидоре метавонед занг занед. бардурои азиз ҳамватанои азиз бачаҳои ча як бор аҳамият битен 75% касе ки кнопкаи сирха зеркак нест 1 секунд вақт намегирам батани ҳамин хизматон бардурои азиз ҳатман кнопкаи сирха биҷуқ як дона лайк агар хоҳиш дошта бошӣ бимон бовар ка азизи сипас наворои роҳат мекунӣ навороро тамошо мекунӣ. як дона лайк дареғ надорен шахсони меҳмонин ҳатман подписатсия кунед. навори худро бардурои ҷон мо идома метем. советски якта бартон пешниҳод мекунем бо дархост шумо ваз 2115 соли бароши мошин соли 2004 май объем мотор 1.5 инжектор сӯзишвориши бензин газ коробка передачаи мошин механика мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин дар шаҳри Душанбе қарор дорад. ҳамватанои азиз 10000 сомон нарша мега ки 58000 рубли рӯз мешавад. ва соҳиби мошин қайд кард бардурои азиз ки мошин ҳуҷҷатош тамом шудагиай ягон камбудӣ дига надорад ҳамаш хубай ҳолатиш хуб мебошад сурата ҳамаш маълума ҳамин мошина харидори аниқ занг зан харидори аниқ занг зан муомилаи гарени хуб мекунад муомилаи мусулмонӣ мекунад. марҳамат кунед ва фаромӯш накунед аз номи канали Топ мошино гап занед. навори мо идома дорад бардурои азиз мошини навбатии Daewoo Nexi мебошад. соли бароши соли 1995 май объем мотораш 1.6 сӯзишвориш бензин газа коробка передачаи мошин механика мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. ва бардурои азиз мошин дар шаҳри Душанбе қарор дорад. дар шаҳри Душанбе гаштаги такрор боша гӯем нарша 14000 сомон мега ки 82000 рубли рӯз мешавад. соҳиби мошин қайд кард ки ҳолати мошин хубай харидорои аниқ занг бизананд савдо карда мешавад. хадавои мотор коробка чашкаҳо ягон камбудӣ надорад. касе ки харидори марҳамат занг зан маълумотҳои бештара аз худашон дарёфт кунад.
خب بردارای جون همه خجیبکو یک چند دونش دگیان برای که بسیارتر در کامنتر نویسین. همین کسب که چی ماشین همه خوی بینی بسیارتر نویس انشالله که ما میخونیمش. اوپل استرایف در کوزفی خجیبک بهترین ساستنش گفتیم بردارای عزیز. نرخی بد نیست. سالی براش ماشین سالی 1997 مای ابی موتورش 1.6 سوزوشواری ماشین بنزین گاز коробка передачаш механик ماشین در حالت خوبی تکنیکی قرار دارد. ماشین در شهر خوجند قرار دارد بردارای عزیز. در خود خوجند نرخش 31000 تومان میگه که 182000 روبل روش میشه. توی ماشین قید که اگر بردارای عزیز ماشین زدگی پوسیدگی دریدگی چشکو ورید عموما نداره. 4 تا الکتروپاکت بردارای عزیز با تمام سانات ماشین یگم کامبولی نداره. коробкаш мотор ходовой хеле гап хабар ягон ҷош бе проблемаи харидоро занг зана фавран фурӯхта мешавад. айна канали то мошино ҳатман гап зани рақамошон дар рӯи экрани шумо ҳастад. бачаҳо чанд 20000 боло ҳамин навроро мебинед. шумо эҳтиромона хоҳиш мекунем як бор ҳаракат кунем 10000 лайк кунем. дар номи сабқа бачаҳо чанд сини солу чанде боша набоша мара тамошо кеса боши ҳурмат иззат зарае дошта бошем як дона лайка ҳатман. агар меҳмон боши подписатсия комментария да навис мошини дил хохта миёвум навори ояндада пешниҳод мекунам. ҳам қадар дастгирӣ шавад. давом дора бардуро аз наворои мо як та дига Opel Astra пешниҳодтон мекунем ки дар кузофи хеҷибека ин мошинам соли 96 май бахши бардуро азиз ин хеҷибека абиё мотори ин мошинам 1.6 сӯзишвориш ҳам бензин ҳам газ коробка передачаш механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин дар ноҳияи ҷалолиддини балхӣ қарор дорад бардуро азиз ки нархаш 33000 сомон мега 194000 рубли русӣ мешавад. ва соҳиби мошин хайт ки бардуро азиз фавран мошинхаро занг занед. мошинхарои конкретни ҳолати мошин хубай ва бисёр маълумот додагӣ нест бардуро азиз. афсӯс рақамошон дар рӯи экрани шумо ҳастад. дар тамошошен бардуро азиз танҳо харидорои конкретни барои чи ҳамин гапҳоро бисёртар менависанд харидоро ба хотире ки бисёр занг мезананд невоврема гуфти русо занг мезананд ва танҳо савол мепурсанд хеле харидорои аниқ занг намезананд. шумо хоҳиш харидорои аниқ занг занед. ҳамаи ҳамин чизҳоро илтимос бародарот ба назар гирифта сари вақт занг занед хубтар мешавад. бисёртар бардорон нависен ки астраҷи арзонтар мо як та бигем нархи боли мени ғалтид пешниҳодтон мекунам бардуро азиз. Opel Astra-ҷи дар кузуфи хеҷибека соли мошин соли 98 май бардуро азиз 1.6 моториш 1.616 сӯзишвориш бензин газе коробка передачаш механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин бардуро азиз дар шаҳри душанбе қарор дорад. нархша бошад 33000 сомонӣ мега ки 35000 бахши бардуро азиз мега ки 198000 рубли рус мешавад. соҳиби мошин қайд кард ки ҳолати техникиш беҳад хубай. ҳолати мошинан 100% ходовой мотор ҳамаш 100% ходовоиш навкарга ҳуҷҷат ҳам дора. мошин маълумотои иловагӣ бо рақамҳои дар рӯи экран буда фавран фурӯхта мешавад. марамат кунед бардуро азиз метавонед дар тамос шавед. бардурои азиз ҳатман дар зери комментария нависен як бор ё ки ду бор айдан зиёдтар нависен ки фалон мошина мон ма абизати на навори ояндада кӯшиш мекунам моно бе ягон проблема. ҳатман ҳар як инсоне ки тамошо мекунед нависен. ина баъри шумо маҳз нависагӣ дар комментариятон хундаи старекс дархост кардан як чанд бародар пешниҳод мекунем ки соли барушиш соли 2000 май абиё моторош се бардурои азиз сӯзишвориш бензин газа умуман бигем одам кашидагӣ нест ҳамин мошин. сӯзишвориш бензин газа як бор дига такрор мекунем. коробкаш механик. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин дар шаҳри душанбе қарор дорад. 23000 сомониш мега ки 135000 рубли рус мешавад ва бозам савдо карда мешавад. хуб соҳиби старекс бардурои азиз гуфтагия ки ҳуҷҷатҳош яксола ҳолати мошин бад нест ҳолатиш хубай. харидоро биёянд бибинанд аз наздик. рақамош дар рӯи экрани шумо метавонед дар тамошен ё ки равен аз наздикӣ бинедшон. навороро идома метавонем бардурои азиз. лайк мондана шахсоне ки лайк намонден фаромӯш накунед. Opel Astra дар кузуфи хеҷбек соли баруши мошин соли 1994 май биё моториш 1.6 сӯзишвориш бензин газ коробка передачаш механик. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин дар шаҳри душанбе қарор дорад. нархи мошина бошад 27000 сомонӣ гуфтасе ки 159000 рубли рус мешавад.
асои мошин бародарои аз хайд карда ки мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. мотор, кадагӣ, хадавоё ҳамаш 100% хати мотор. барои маълумоти иловагӣ танҳо дар номерои рӯи экран буда занг зананд. бо ватсап андора метавонед муроҷиат кунед. рақамошон дар рӯи экрани шумо. ҳатман занг занед. як бор пурсон шудед. танҳо харидоро, шахсоне ки меҳмонед дар канали мо, бародарои азиз, дӯстони гиромӣ, апа ва хоҳаро, биёед ҳама кас ҳамин додаратонро дастгирӣ кунед, ба хотире ки 5-6 соат ҳамин навора тайёр мекунад. як дона лайк қадрдонӣ кунед. меҳмон бошӣ, подписатсия ка, бовар кун бародари ҷон, пушаймон намешавед. хуб, навор идома дорад бародарои ҷон. баҳри шумо бо як тадига хеҷибек, чӣ хеле ки ман гуфтам дар навор хеҷибек бисёртар мондагем. бо як тадига Opel Astra F дар кузуфи хеҷибека баҳри шумо пешниҳод мекунем ки соли барои мошин соли 1997 май бародарои азиз. объем мотори мошин 1.6 сӯзишвориш бошад бародарои азиз. ҳам бензинай, ҳам газ. коробка передачаи мошин механик мебошад. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. чӣ хеле ки дар суратан маълумай мошин чӣ хел чихтакай. мошин дар шаҳри Кулоби Бостонӣ қарор дорад бародарои азиз ки нарша 30,000 сомонӣ мега, 176,000 рубли русӣ ба қурби имрӯза мешавад. соҳиби мошин қайд карда ки мошин тоза, чашка варид нест. умуман газ, бензин ҳамаш нав, аккумулятори нав, диска баллонои нормални нав. мошин электропакетай, кондитсионер дора, кор мекунад. краскаш навай, краска бе краска талаб нест, яъне ки кам расходакай. мошинхайр биёяд бубинад 3 моҳи дига ҳуҷҷат дора, фавран фурӯхта мешавад. ҳолатш дар суратам ба фикр маълум аст. мо метавонем як бор дар тамосен шахсоне ки харидорин маълумоти пуррара аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед. шояд забони якдигарро ёбед. рақамошон дар рӯи экран ҳаст. бародарои ҷон, навор идома дора. лайк монданро фаромӯш накунем. боз такрор мекунем, такрор ба такрор. Opel Astra G мошини навбатия. соли бароши Opel Astra G соли 2010 май, объем моториш 1.6 сӯзишвориш бензин, газ, коробка передачаи мошин механикаи мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин дар шаҳри Кулоб қарор дорад бародарои азиз. ин мошинам наша бошад 50,000 сомон мега ки 294,000 рубли рус мешавад. ҳолатш бад нест, ҳолати техникишам беҳтарин. соҳиби мошин қайд кард бародарои азиз ки объем мотор 1.6 инжекторай, газ, бензин қоидави кор мекунад ва газаш гази евро 4 баллони пачка, аккумулятори нав, кондитсионер, ях. хуб, ягон проблема надорад. ҳуҷҷатош ба наздикӣ тамом мешавад. рақамошон дар рӯи экрани шумо ҳастанд, метавонед занг. як чанд бародар дар комментария чанд бори нависа буданд ваз 2107 ва ҳамон хотир шумо 3-4 бори нависен ё ки 2 бор нависен. ақаллан иншоалло ки мо ҳар як комментария мехонем, ҷавоб метем. иншоалло ки пешниҳод мекунем мошини мехосаги шуморо. ваз 2107 бо нархи дастрас пешниҳодтон мекунем бародарои ҷон. пурсида буден. соли бароши ваз 2107 соли 2000 май, объем моториш 1.6 сӯзишвориш бензин, газ, коробка передачаи мошин механик мебошад. албатта мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. ҳолатиш бад нест бародарои азиз. мошин дар шаҳри Хуҷанд, хиди Хуҷанда қарор дорад. дигар ноҳияу шаҳрҳошда не. нарша 10,000 сомон мега ки 58,000 рубли рус мешавад бародарои азиз. хуб, бо диққат гӯш кунед. соҳиби мошин чӣ гуфтагай? мошин кузуфиш 100%, умуман ягон проблема надорад. мотор соат бар ин кор мекунад. техас мотор 9 моҳ пул сахт зарур аст, ба ҳамин сабаб мошина фурӯхтесем. рақамошон дар рӯи экране. мошин бо хоб кардаги буда як чанд моҳ мега. рақамошон дар рӯи экрани шумо ҳастанд, метавонед дар тамос шавед. бародарои ҷон, ҳамин мошина бисёр дархост кардем, беҳад бисёр буд. Toyota Fielder соли бароши соли 2008 ва дар Тоҷикистонам бигем бисёр любител ҳамин мошин пайдо кардагай, яъне ки бисёр мардами худмон ҳамин мошин махқул шудагай. объем моториш 1.8 бародарои азиз, сӯзишвориш бензини холӣ, коробка передачаи мошин автомат мебошад. мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. мошин айни ҳол бародарои азиз қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нарша боша бародарои азиз 79,000 сомон мега ки 465,000 рубли рус мешавад. бо диққат гӯш мекунем бародарои азиз мошин чӣ дорад ва чӣ мега соҳиби мошин. нигоҳ кунем бародарои азиз, 2008 тоза, мотор, коробкаш бе ягон камбудӣ. биё бубин устод қати гуфтагай. харидори аниқ занг зана, электропакет бародарои азиз, кондитсионер, як климат контрол, регировка бакҳо, хулоси гап ҳама ҳамин наваратора ҳамин мошин дорад. бигем мошини замонавия, яъне ки
ба қавли русӣ мошин иномарка метонен занг занен касе ки харидорен савдои хуб мешавад. Бардори ҷон ашмо чӣ талаб мекунем? Ҳатман як дона лайк, подписатсия. Ҳамун инсонои да дахл дора ки намонден як бор аҳамиятен ҳамин таги видеода сурати лайка рӯи лайка як дофи сиё мекунем. ҳамватанои азиз бисёри аз шумо то ҳозир аморо тамошо доред, намедонем син сол то калон боша, ака бошем, хоҳар бошем, апа бошем, подписатсия кунед, зеро мо мошино мехосакитона пешниҳодтон мекунем. давом метем дар зери комментария S-класс гуфтен як бор нархош интересоват кунед, на бартон пешниҳод мекунем, мо интересоват намекунем. Mercedes Benz S-класс бародура аз рестайлинг аги ҳозир давоми видео да мегӯм рестайлинг чӣ маъно дорад. соли бароши соли 2008 абиё моторш 55. сӯзишвориш бародураи азиз бензини хӯрда, коробка передачаш автомат, мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад, бе ягон камбудӣ. нарша боша бародураи азиз дар шаҳри Душанбе гуфта намуна нарша 250,000 сомон мега ки ба русӣ 1,474,000 рубл мешавад. бародураи азиз нигоҳ кунед, як бор мо оидаи мошин гап занам. бародураи азиз ин мошин Mercedes S-класс рестайлинги 222 кардагай, яъне ки худаш мошин 212 222 кардагай рестайлинг кардагай барои тӯйравӣ ҳам хеле бишна мекунанд дар Тоҷикистон. ман нархша ба фикрам 25,000 сомон мекунанд ҳамин мошина рестайлинг, ё ки айдан зиёдтар шуда бошад. ман агар хато шояд хато кунам. нигоҳ кунед бародураи азиз, ё рестайлинган майбах кардаган ҳамин мошино. соҳиби мошин қайд кардагай ки ба тамоми санъатша ягон камбудӣ надорад. хадавои мотор ҳамаш 100%, гарантияш хати 5 сол кафолат мотор коробкаш худаш соҳиби мошин додагай. рақамош дар рӯи экрани шумо ҳастай. ҳамин қадар ака оиди мошино иномарко ма хубтар медонам, лекин дар ин навор наметонам оиди мошино полностью гап занам. ба ҳамон хотир ҳаман медонанд ки мошино полностью комплектатсия мешаванд бе ягон камбудӣ. рақамошона дар рӯи экран мондагим, дар тамос чин касед ки харидор будӣ. бардорои азиз ашка бисёртар комментарияда хоҳиш кардем, напешниҳод кардем. Opel Astra H дар кузуфи универсал. бародорои азиз соли бароши соли 2007 абиё моторш 1.9 мошин дизеле. бародорои азиз яъне ки саларка мехӯрад. коробка передачаи мошин механикаи мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин дар шаҳри Душанбе қарор дорад. ҳамватанои азиз нархаш 66,000 сомон гуфтеса ки 389,000 рубли русӣ мешавад. бахшиш соҳиби мошин бародураи азиз бо диққат гӯш кунед, гуфтагае ки мошин вагонай нами ягон 2-3 рӯз пеш хамбудагӣ химчиска кардагӣ мошина тайёр кардагӣ дар фурӯш мондагиан фавран фурӯхта мешавад. бародураи азиз иншаалло ки ояндада мо хуҷанд мерем. бародураи азиз фикрмона баён кунед. хуҷанд мерем иншаалло ки мошинои вагонан бартон пешниҳод мекунем. нарх рақамош дар рӯи экране фавран фурӯхта мешавад. айтема камтар дур рафтем метонед занг занем. бардорои ҷон такси гуфтем на бартон пешниҳод мекунем якта ёфтем арзонтар ва састани хубтар. Hyundai Accent бародорои азиз соли бароши соли 2017 абиё моторш 1.6 ай мошина сӯзишвориш бензин газ ҳардуша дора, ҳардуш кор мекунад, гази евро 4, коробкаш автомата. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад ва мошин қарор дорад албатта ки дар шаҳри Душанбе. нарша боша бародорои азиз 120,000 сомон мега ки 707,000 рубли русӣ мешавад. бародорои азиз дар ширкати 7000 кору фаъолият кесай. соҳиби мошин қайд кард ки састани мошин беҳад хубай, ҳар рӯз кор кардесам ҳатто прибл ша гуфта ба фикрам ки прибл шояд интереси набошад, рӯзашда то 500 тума кор мекунем қайд кардагай бо плюси. нигоҳ кунед бародорои азиз, касед ки харидорин беҳуда илтимос занг назанед, касед ки пулу нақда ҳамун инсонҳо занг занед харидори аниқи дар тамос шавед ва маълумотои бештара аз худашон дарёфт намоед. бародорои ҷон охирон мошини фурӯшии Toyota Camry D мебошад. соли бароши мошини соли 2007 абиё моторш 2.4 сӯзишвориш бензин газан, коробка передачаш автомат. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин дар пойтахт шаҳри Душанбеда қарор дорад. 84,000 сомонаш мега ки 495,000 рубли русӣ мешавад. соҳиби мошин қайд кард ки ҳолати мошин беҳтарин, мотор коробка ҳамаш хадавоиш 100% бе ягон камбудӣ. як бор оиди ҳамин мошино гап занем. бародорои азиз и Camry-о ҳамин Camry маҳз Дубайя, лекин XL кардагай, дискои XL ва бамперои XL абъёмни кардагай.
ба чӣ сабаб нархш арзонтар ба сабабе ки мошино дубайян дубайо арзонтар мешаванд ба чӣ сабаб ба сабабе ки ё мошино старсоб нестанд сидельниҳошон латай хай хулоси гап хеле фарқ доранд дигар кемриҳои СК ва XL ба ҳамон хотир нархшон арзонае охирон мошин буд бародарои ҷон илтимос як донаи лайка як бор проверка кунед ай шумо хоҳиш ҳамин навора 10,000 лайк кунем як донаи лайк занед ҳатман шахсоне ки меҳмонен подписатсия кунед бовар кунед пушаймон намешавед худованд нигоҳбон дар зери комментария навишен фикротона оиди навориҳои мо